баҳри пешгирии бемории сироятӣ аз ҷумла коронавирус дар қисми ҳарбӣ 3501 қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон вухри бо ёрдамчии прокурори ҳарбӣ гарнизони суғд ва намояндаи маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологияи шаҳри Бӯстон доир гардид. Ёрдамчии прокурори ҳарбӣ гарнизони суғд лейтенанти калон Фирдавс Идрисзода суханронӣ намуда гуфт, ки бояд ҳар як сарбоз қоидаҳои беҳдоштӣ саломатиеро риоя кунад, то худ ва атрофиёнашро аз гирифторшавӣ ба коронавирус ҳифз намояд. ӯ саҳми кормандони тибро дар пешгирии ин беморӣ назаррас хонд. Гуфт, ки дар қисмҳои низомӣ низ имрӯз сироятёбӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст. ӯ аз мавҷи дуюми бемории коронавирус тамоми сарбозонро огоҳ карда таъкид намуд, ки ҳамеша ба тозагӣ ҷиддан риоя намояд. Сипас намояндаи маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологияи шаҳри Бӯстон Сабрина Олимова ҳарф зада аз нишонаҳои асосӣ ва роҳҳои пешгирии коронавирус ба сарбозону афсарон маълумот дод. ӯ афзуд, ки коронавирус аз пӯсти солим ба инсон намегузарад ва имкон дорад дар пӯсти нафарони сироят ёфта то 10 дақиқа зинда монад. Коронавирус аз шахси бемор ба солим одатан бо воситаи чакраҳои лоби бинӣ ва балғам, ки дар худ вирус дорад, ҳамчунин дар вақти ҳарф задан, атса додан, сулфа кардан мегузарад. Дар вақти сулфа кардан дар атрофи бемор дар масофаи то 3 метр вирус метавонад паҳн гардад. инчунин ҳар чизе, ки бемор дар наздикии он қарор гирифта буд ё даст мерасонад, манбаи паҳн гардидани вирус шуданаш мумкин аст. ҳангоми гирифторӣ ба ин вирус газаки шуш мушоҳида шуда сабаби фавт гардиданаш аз эҳтимол дур нест. агар шумо аз хона берун бароед, аввал масофаи худро 1.5-2 метр фосиларо аз дигарон риоя кунед. дуюм, пойафзоли шумо манбаи муҳими ифлосӣ аст ва онҳоро ба хона умуман ворид накунед. зеро ин вирус вазнин аст, тақрибан 400-500 сантиметр ба он замин меафтад. бинобар ин пойафзоли шумо мумкин омили интиқолдиҳандаи он шавад. сардори госпитали ҳарбӣ қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти суғд подполковник Наҷмиддин Мирзоев зимни суҳбат гуфт, ки ба ҷуз кормандони соҳаи тиб касе роҳи паҳншавии бемории коронавирусро гирифта наметавонад. пас ҳар нафар барои саломатии худ ва наздикон масофа ва қоидаҳои беҳдоштро риоя намояд. мақсади асосии гузарондани ҳамин вохӯрӣ бо хизматчиёни ҳарбӣ хоса бо сарбозон ин дар оянда пешгирӣ намудан ва ҷилавгирӣ намудани ҳамин сирояти COVID-19 мебошад ва таъкид бар он аст, ки ҳар як хизматчии ҳарбӣ бояд қоидаҳои ҳатмии риояи гигиены шахсиро донад ва пешгирии сирояти COVID-19ро дар қатори ҳамаи ҳамин бемориҳо бояд донад. ҳолати гирифторшавӣ ва ташхис табобат албатта танзимшаванда аст. имрӯз сафи гирифторшавӣ дар қисмҳои ҳарбӣ зиёд нест, аз он ҷиҳат, ки ин қисмҳои ҳарбӣ маҳдуд ҳастанд. даромад баромад дар ин қисмҳои ҳарбӣ албатта идора мешавад, аз ҳамин ҷиҳат гирифторшавӣ зиёд нест. ҳамчунин намояндагони ниҳодҳои зикр гардида аз раёсати қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд дида намуда бо сарбозону афсарони ин ниҳод низ суҳбат гузарониданд. баҳри пешгирии бемории коронавирус дар қисмҳои низомӣ тамоми чораҳои зидди вирусӣ андешида шудааст. гузориши Сайд Мухтор Сейданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи РТ хабар.